чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ имсол 10 дастаро ба ҳам хоҳад овард. Дастаҳои Файзканд ва Локомотив Помир аз умраи он дастаҳое ба шумор мераванд, ки бо бартарии бештар роҳи худро аз Лигаи Якум ба Лигаи Олӣ ҳамвор сохтанд. Дастаи Локомотив Помир таҳти роҳбарии сармураббӣ Мубин Эргашев тӯли чанд рӯз аст, ки тамринҳои дастаҷамъии хешро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе шурӯъ намуданду саъй мекунанд то дар ин майдони набард бо бартарии бештар имтиёзҳоро ба даст биёранд. Ногуфта намонад, ки тибқи тавсияи вазорати тандурустии кишвар тамоми рақобатҳо дар чемпионати мавсимӣ байни дастаҳои Лигаи Олӣ то як муддати муайян бидуни иштироки мухлисон баргузор мегардад. дастаи Локомотив Помир баъд аз дар Лигаи Якум рақобатҳои ҷолиби худро бо муваффақият ба анҷом расонидан ҳамакнун ин маҳоратро дар чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ идома хоҳад дод. Мубин Эргашев, мутахассиси соҳибтаҷриба, ки сармураббии даста ба шумор меравад, бо тактикаву усулҳо бештар дар хатти ҳамла кор мегирад то дастпарваронаш дар ин дидорҳои муҳими дар пешистодаи чемпионати Тоҷикистон бозиҳоро бо муваффақият шурӯъ кунанд. Қайд кардан ба маврид аст, ки ҳайати дастаи Локомотив Помирро он бозингароне дар бар гирифтааст, ки дар чемпионати ҷаҳони Бразилияи соли гузашта миёни мунтахабҳои зери 17 сола Тоҷикистонро муаррифӣ карда буданд ва бо бозии муҷаллои худ номбардори кишвар дар арсаи ҷаҳонӣ гардиданд. Дар баробари ин мутахассисони соҳа бар он назаранд, ки футболбозони дастаи Локомотив Помир як ҳайатеро дар бар мегиранд, ки бозии тактикӣ ва дӯстонаи худро доранд ва ин васила боиси музаффарияти даста дар Лигаи Якум гардида буд. Аммо Мубин Эргашев, сармураббии даста, низ аз шогирдонаш умед дорад, ки онҳо ин қобилиятро аз худ нишон хоҳанд дод. Со многими из ребят мы знакомы. Команда дебютирует в этом году в премьер-лиге нашей. Ну, задача зацепиться в этом году в высшей лиге, а на следующий год уже будем строить планы, более такие высокие цели ставить. дар баробари ин ҳама бо дастгирии Федератсияи футболи Тоҷикистон ва роҳбарияти даста 4 нафар легионер аз кишварҳои хориҷ ба даста ҷалб гардиданд, ки ҳамроҳ бо ҳайат тамрин менамоянд ва сармураббӣ азм дорад то ба ин васила тамринҳои дастаро пурқувват карда бозии шогирдонашро дар Лигаи Олӣ хубтару беҳтар ба роҳ монад. میگم جوانای بسیار خوبی ان، بسیار با استعدادن، بعد در زمین فوتبال بازی میکنن. من خودم یکمش فکر نمی‌کردم این خیلی بازی کنن، بسیار خوب بازی میکنن، خوب بسیار توپو میگردونن در زمین، میدانداری میکنن و اینکه فکر میکنم نسل خوبی باشن برای فوتبال تاجیکستان، برای تیم ایزبورن تاجیکستان. بسیارشون میتونن به نظر من بازی بعدها بسیار سال بازی کنن در تیم. طبق اطلاع роҳбарияти даста дар ду-се бозии аввали Локомотив Помир ҳамлагар Ислом Зуиров, муҳофизатгарон Шоҳрух Сангов, Исроил Холов ва немуҳофизатгар Нидоёр Забиров, ки бозингарони ҳайати асосӣ ба шумор мераванд, бинобар ҷароҳат доштанашон дастаро кӯмак карда наметавонанд. Аммо онҳо умед мебанданд, ки дигар футболбозон ин мушкилиро рафъ хоҳанд кард. чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ шурӯъ аз 5 апрел оғоз хоҳад ёфт. дар даври аввал рақиби Локомотив Помир дастаи Файзканд ба шумор меравад. ногуфта намонад, ки бо тавсияи вазорати тандурустии кишвар рақобатҳо то як муддат бидуни иштироки мухлисон баргузор мегардад.